салом алейкум дӯстони азиз, созаи нағзани саломатиё хубай духтарако бо пеши фаришта омадагем. Боз ҳам борои Турция бисёр новинка омад. Ҳамаша ҳози якта ба якта нишон метиҳем. Марамат хоҳишмандо метавонен биёен бо айпеш хитон тамошо кунен. Бозори Корвон тарафи Тило бозор байни 9 و 10 дарвоза магазин рақами 6 магазини фаришта. Духтаро инаи модело бо омадан марҳамат. Нархошон чанд смай? 300 сомон се та расветка дора хушругиша бинен охи тоза турецкия рими шок доран истилора бисёр вақт мепрсидан марамат фаришта да омадагиай омада бинен ана моделои новинка бори нав ира бинен чихе фасонак ё чанд пул будян иноям акция кати омадагиан духтаро материалаш янамуд хушруай акция кати 300 сомони размеро чихелан ай 38 то 46 турки ҳастай духтаро марамад инаи расветкашам бине чиқа расветкаи фасонак 300 сомона 300 сомон марамад хоҳишмандо беҳтарин ранго бо нархи хубу дастрас ҳатман пеши фаришта биёен ё ки нависен дарав доставкатон кунанд иам 300 смия мана иноям 300 сомони размеро ҳаст хоҳишмандо касе платья гуфтагӣ будан ира бинен чихе платьячои фасонак овардаи фаришта барои шумо инаи моделошам ҳастай мана бори нави Турция омадагиай барои авай боз ҳам навор гирифта шумода пешниҳод кардастем то ин ки аз новинкаҳо қафо намонен духтаро ана ино акция шудагия и тарадам хушру места акцияда 280 сомон марамад материалшам хушрувай стилшам аҷоиб фасонакай айпеш биёен бо хитон бинен духтаро размеро ҳастая мана размерош ҳаста вай қайқа хушрувай духтаро ира бинен чихе фасонакай акцияда 300 сомона янамуд материалш фасонай бад моделша бинен аҷоиба кае ина расветкоҳош сиёҳ манаи ранг ана вай ай 36 ай 38 то 46 значит то 52 54 размер ҳастай хулас духтарако мана ина ёра диден инаи модело паплинакан сабука ки хушру аксада 230 сомон ина расветкоша бинен чиқа бо расветкои фасонак доран мана хоҳишмандо 230 сомон паплинакои оригинали турецки танада аҷоиб фасони хушру места мана бо метавонен биёен хитон аз пеш тамошо кунен духтарако ё ки агар имконияти омадан надошта бошед нависен ина рақамошон ҳаст дар рӯи экран доставкатон кунанд мана и расветкошам ҳаст паплини оригиналан турки анаи модело акция шидагия ё 300 сма будан 270 сомон навори пештарада акция кати 300 буд ихе нархи аслиш 400 сомон ай духтаро ози боша 270 шид ё чи инаи моделорам акция кардан 270 сомони марҳамат расветкоҳош ҳамаш ҳаст беҳадам расветкоҳои хушру дора хоҳишмандо метавонен дархост кунен манаи моделам бинен чихе фасончаяй аҷоиб хушручай ина гули новинка духтаро ё чанд сма инаи гулошам диден духтаро чихе хушручан акцияда 270 сомон ами модел ҳози мода шудагиай фасона бинен ягай леки гулош ҳар хелаяй се расветка дорад 270 сомон паплиношон оригинал турецки духтаро шушта мепушен роҳатай танада бовар кунен манаям моделин гули новинка модел ҳавай моделай гулш гули новинкаай бинен аҷоиб хушру ҳамаш бо имхе одамзеби хушруай духтарако бо биёен хитон тамошо кунен бинен ана баъд ҳаста инаи ваё расветко иёям ҳама хела 270 мана ин моделоям 270 сомони марҳамат ина ино аз ҳисобе ки дона мондагиай духтаро размерош ҳамаш нест 250 сомони акция шидагиай аз инама мана ино 250 сомони акция шид аз ҳисобе ки дона мондагиай марҳамат метавонен бо хитон биёен айпеш тамошо кунен ё чанд пул 200 сомон скидка анаи турецки инам кам ки мондагиай 200 сомон кардагиан дар ҳақиқат ҳам фасонакай паплин
марҳамат 200 сомон. ана баъд бо 250 сомон. инай моделам диден чиха модели хушрӯчаи духтаро паплини турки 250 сомони аксияда бо расветкоша бинен я бочини расветкои фасонаки хушрӯ доранд. анаи 400 сомон аксияда 400 буд ҳозир боша кам ки мондагиай 300 сомон кардагиан. ласои зара оригинал платяи беҳад хушрӯ танада бо аҷоибот меиста. ина чанд каде? 400 сомон кардена. ина 600 сомона 400 сомон шид духтаро. марҳамат ази бо расветка ҳастай. марҳамат. ина расветкаоша бинен. римишо катян диден духтаро сабукаки хушрӯ. мана ино размерошон хушрӯвай, нархошон хушрӯвай духтаро. марҳамат. ана баъдбори нав ина платячои сабукаки сафедаки хушрӯ бисёриҳо мепурсанд. ино чанд сумай? размерошон IS то DXL. нархш 400 сомон. нархш 400 сомонай IS то XL размер будай. ина манекенда ҳастана миёа. ира бинен чи хушрӯ нежненки духтарако. иҷада чанд моделай бо ҳози дигарошам нишон метем. духтаракои платиоша бинени қафасонаки хушрӯван 500 сомона. бори навинкай аксакати 500 сомон. аҷоиб хушрӯча беҳтарин расветкоҳо. анаи модело боша аксашидай 450 сомон. скидкакати материалошон аҷоиботай бовар кунед я намуд хушрӯан ҳамаш бори навинка. баъд иша бинен гули фасони хушрӯ. иш чанд сумай? ирам скидка 400 сомон. мана скидка 400 сомон духтарако. баъд бо ҳаст бо дига модело. иша 380 сомон. ина иша диден? ишам чихе хушрӯчай. ҳамхали платиҳои сафедака ози духтаро бисёр мепӯшанд. ина марҳамат фаришта ҳамада овардай моделош ҳар хела. иёш чандан? иёрам скидка 450. мана аксакати инаи моделако 450 сомонӣ. ина манекенода ҳастай бинен чихе хушрӯ метова. беҳтарин модело. ҳатман биёен. ина манекенои дуюм қатора бинен чихе ҳамаша вешилка кардагиан аҷоиботай. шифони натурални оригинал. чанд сумай? скидка 430 сомон. 430 сомон аксакати. ира бинен духтарако қафасони хушрӯе ҳаст ки марҳамат метавонен ки бо биёен айпеш тамошо кунен борои фариштара. беҳтарин модело дора. анаи платье ки мена диден худаш пӯшидагия диден чихе хушрӯвай. и чанд сумай? 450 сомони модел аксакати. ина диден ини хеле гарошкшам ҳастай. иёра бисёртар маладёшкоҳо мегиранд. мана духтаракои харобаки сафед пӯшак. марҳамат биёен магазини фаришта. скидка 480. инаи моделам хушрӯа 450 сомона. 450 450 сомон. марҳамат биёен бо айпеш бинен духтарако. баъд инаи ҷинсакоша бинен духтаро чихе хушрӯча. ай ду моделай ду намудай духтаро бинен чихе хушрӯ. инам аксия шидага. и чанд сумай аксияда? аксия 450 сомон. 450 сомон аксияда. манам ишам беҳад хушрӯ. ина манекенда бинен бо чихе хушрӯ меиста. мана метавонед аз инам харидорӣ кунен моделои беҳтарин дар ҷои фаришта. баъд бо ҳаст анаи киртарубашко аксия шидага. ё чанд суман? 250 сомона киртарубашка. ё ҳамаш 250? мана 250 сомон. платья рубашка духтарако. марҳамат метавонед аз иноям дархост кунед. ира бинен чихе хушрӯан. гилош ҳамаш фасонай 250 сомон. каддо меша мегирен 250 сомонӣ. иёшам ҳаста 250 сомон. манаи сиёсафедчам аст 250 сомон. ҳамаш хулас хушрӯ хушрӯай 250 сомон.
گلوی به حد فسونک داره دخترکو اینا 250 سومون акция این ای مدلم خوشروی یک تمونده برای همون این акция همه رزمیرش هست 250 این میم акция همه رزمیرش هست 250 سومون یاش 250 سومونی مانا این مدلش هم 250 سومونی акция بعد انای فسونش هم است این رسوید کشم материалошон я намуд хушрӯи духтаро тоза Туркия бори турки ба ҳар ҳол Туркияи духтаро сифаташ беҳтаринай ана бад ина ёрам акция кардан 250 сомонам хушрӯи материалаш саб букакая мана метавонед аз инам интихоб кунен доставка доран агар ки омада натонен марамад духтарако нависен доставка мекунан я дона мунда 120 сомона و ایکرتاکو دایتون است دخترو باور کنیم قزورایی که خشروی بدای акция 120 سومون یک دونگی نکی موندگی اسپید کنه نه یک دونه دو دونه 120 سومون анай двойка 120 сомон мана спорт стил касе мепрсид инай двойкорам ҳамаша акция кардагия 120 сомони ёрам 180 барои клиентои пидо чунки скидка шудан мана ино 180 сомон духтаро мана барои шумо бо ино акция шудагиян 180 сомон шумо бо ай пеш биёен бо арзон мекунанд ва ёра платьёи ки 200 сомони шудагиян манай платьёе ки 200 сомон кардан акция кардаган турецки вишивкадори хушрӯ тоза турки 200 сомон духтарако марамат метавонед аз иноям интихоб кунед моделош чанд намудаян чанд фасонай ҳамаи ҳамира 200 сомонӣ кардагиян мана турецки тоза инаям фасониш хушрӯва иам 200 сомона мана аз ин модела метонен харидорӣ кунен баданаи ҳам қатанада хушрӯ места духтаро мишивкая ҳамаш диден ҳамирам акция кардан 200 сомон папилнакош ҳамаш турецки тоза инаи моделам диден фасонакай я дона мондаи 200 сомон кардагиян 54 размери калон ина каседа дар корай марҳамат инчунин ҳаст инаи модело иёям 200 сомонӣ ана иёям 200 сомонӣ шудагия духтаро акция кардагиян 200 сомонӣ кам мондай ино оригиналоян фаришта бори тоза меёра хитон медонен духтаро ина борои оригиналошан 200 сомонӣ ино италиянкои оригиналан акция 220 сомонӣ мана марҳамат метавонед бо биёен ай пеш тамошо карда интихоб кунед инаи киртошам қа хушрӯи духтаро саб букакай барасвед коша бинен чихе ярки хушрӯи гулош акцияда чанд сом 180 сомонӣ марамат аз иноям метонен ки харидорӣ кунен иҷада кирта бисёр дора фаришта иша фасона иша фасонай мана ин турецки балшимеркаам будай размер ина бо метавонед аз ино интихоб кунен духтарои модела бинен чихе модели хушрӯча овардаи фаришта аҷоибот материалаш янамуд хушрӯай ки ира беримента мепӯшен кушотакай ду тарасветкаи фасон нархиш 300 сомон ина турки тоза нархиш 300 сомон охи моделиш аҷоиботай духтаро пушаймон намешавен ҳатман нависен доставка доран ана бад иҷада бо дигар моделошам ҳаст инаи арганзоҳо ё 450 сомон акция кати чанд тарасветкаи хушрӯ омадагай арганзои оригинали турки мана хоҳен аз иноям метонен дархост кунен бисёриё платья мепурсанд ина платьёи хушрӯ дар ҷои фаришта омадагай омада аз наздик тамошо кунен духтарако духтарако нигоҳ кунед инаи ҷакардоҳош ипекои туркӣ хушрӯе ҳастанд ки 6 тарасветкаи ира ози акция кардагиян 600-700 сом буд ози акцияда 400 сомон шудагай марамат хоҳишмандо метавонен биёен ай пеш бо бинен хитон натонистен омада пас нависен доставкатон мекунанд хушрӯа ипеки ҷакарда турецки тоза мана расветкаҳош мана 400 сомонӣ чӣ тавре гуфтум 6 тарасветка дора ина сиёшам ҳастай касе ки сиёҳ мехоҳад сиёшам ҳаст ба ҳазур тамошо карда интихоб кунен инаи бо гулои новинкаая
گلوی نوینکای فسونی دیگه هم هسته. یا 450 سومون اینم میخواهند دخترکو از اینم نویسن دستافکتون کنن خواستین اگر انا لاسوی اوریجینالن دیدین ایشم خشروان 450 سومون رنگای سویتلی را ناز میبینن هسته. انا بعد دخترو تونیکا پرسیدن دویکا پرسیدن نگاه کنن فرشته چخه تونیکای خشرو وردگی دویکای فسون وردگی تونیکا چند سومون ماتریالای لیون ای مالامرکا هم هست بالشمرکا هم هست 230 سومون 230 سومون مالامرکا بالشمرکا لیونو انا ایاش چی اینوش دویکا های 380 سومون اینو بالشمرکا های اینم 230 سومون 230 سومون بالشمرکا دخترو 230 سومونی اینوش 200 سومون اینو 200 سومون توقع دویکاش باشه 350 سومون بروکای جداگانه هم داره باش ما میتوانند که کامپلکت کنین خطون این طرف ده باشه همش دویکای دخترو به هر دویکای فسونن 350 سومونه من ببینید نمینو همش 250 سومون تا 380 سومون دویکای جدا از 250 سومون سر میشه و نرخ دویکاشون تا 380 سومون همش تورецький من مرحمت با برای معلومات بیشتر نویسنشون دستافکا میفهمونن اینچنین نای کرتوشون عکسش دگی 200 سومون خشروگی کرتورا ببینن چه خشروای 200 سومون توزا باری تورسیا تنادا عجیب خشرو میسته به حد رسویتکای فسونک دوران انا بعد کرتایی که هازی ما شما نشون دادیم دیدیم منی کنده با چه خشروان خلاص بیاین ویچرنی نریادوی هم دورن ویچرنیوش هم ارزونای فرشتره انا اینچونین با خسته ایجاده آب فاشون ترکیه ارزون کردگن 80 سومون تو تورецький 80 سومون تو 120 سومونای رقمشون هست در روی اکران من نویسنشونه با شما در صورتش هم میپرتوین انتخاب کنین دستافکتون میکنن دخترکو